ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон реклама, чӣ намуд чизҳое дошта бошен, маромад пешкаш кунем, мо дар видео ҷо мекунем, рекламаш мекунем. нархи хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 55 000 сомонӣ, ки бениҳоят нархҳои арзон ҳастаи хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Фархоз, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи шаҳри Туз, обши Қабодиён ва дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ ҳам аз Душанбе, ҳам аз шаҳри Бохтарам ҳастаи. нархи хонаҳо чӣ хеле гуфтум, аз 55 000 сомон, 60 000 сомон ҳам хеле нархҳо сар мешаванд. 3-4 та хонаи бениҳоят арзон. хоб, курси имрӯза бошад бадор ранги динагина 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонию 50 дирҳам. навора сар мекунем, маромад рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи Навбуд, ҷойи создай, ҷойи ободия, ҳама чиз дар наздикиш ҳастай. ҳамагӣ 9 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 14 хона кардагӣ ба дороги коробка обсвей дорад. хонаҳош 5 бассейн, намхе дарошо калон ҳастай, ошхона баня, пешхона навез. даруни хонаҳо дӯстон азиз хайр ремонт карда ҳастай, мисол дар треза, шкатур, ихи короша ба дилтон мекунед. се тарафи хона маҳкама обсветам дорад. дар пеши хона наздикиш дар мактаб, магазин, роҳи калон пешаш дай, масҷидам ҳаст. ҳамаи чи обшим дар наздикиш ҷои хуба мегӯяд срочно пул дар кор шуда хонара фурӯшда мондиянд. нархи хона 120 000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад арзон ва муомила мешавад. лаби роҳ дай, ҳама чизи мисол наздикӣ дар пеши хона ва гирча полни худ одамо зиндагӣ доранд, ки ҷай хеле ягон заминои нав нестай, ҷои ободӣ, ҷои мисол ки одамо ҳама даволни зиндагӣ доранд. якум рақамошон рақамои Тоҷикистон мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери расӣ аст, ки ахираш 1794 WhatsApp пайваст дорад ва сеюм рақамошон номери расӣ аст, ки инаш номери расӣ аст, кор мекунад. обшума ҳамин се рақам метавонед ки шумо маълумотша гирен. дӯстони азиз, конкретно муомила арзон мекунад, срочно пул дар кор шуда барои хотир фурӯшда мондиянд. хоб, маромад дигар маълумотҳои бештар аз рақамош 120 савдош дар назди хона обязательно занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. барадорон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар миязкабинат гуфтага астай Соҳибош. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки 1 та коридор, 1 кухни, 1 ваня. хоб, алоҳида аст. ремонти хона мега хай замонавӣ нест, не ки сода барои зиндагитон 100% мешавад. обсвет ҳастай ва канализатсияи шаҳриам дорад. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар миязкабинат 3 дар хона кушод ҳастай. обшими хона бо ҳамаи шароитҳои зиндаги, термис, пермис, ҳамаш қоидавия. дӯстон, рӯи ҳавлиш битон кард, ки дашполни худ маҳкам дастрошро мегад мефурӯшем бо нархи 380 000 сомонӣ. нархша гуфтааст, бо арзонтарам мешавад. 380, кадоме ки агар харидор бошад, муомила ва савдош дар дуруни хона. хоб, ин рақамош аст, мегафон кор мекунад, ба кадоми шумо ки лозим аст, маромад тамос гирифта бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз, шумо агар ҳама хеле хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуди реклама ки бошад, маромад пешкаш кунем, мо дар видео ҷо карда фурӯшда мегузорем. фақат аз шумо хоҳиш, ки лайка фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо подлисаш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, дар шурчашмаи ноҳияи Рӯдакӣ гуфтагӣ астай, ҷамоати шаҳраки Сомониён, намихе навистиянд, обшим Ленинский районда. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 2 дар хона коробка. бадуни азиз, ки хона сохтмонош нопурай. ҳуҷҷатҳои хона мегад ҳастай, техпаспорт. дӯстони азиз, хоб, хай нами дигар маълумотҳои пурраша мегирем. бо 2 камаз рес мега сангу шеген ам хели чиё обшим шебени санг 2 камаз инаша падарка ва 2 хонаи коробка. нархаш 55 000 сомонӣ астае, ки ака чанд арзон мекардагиша нагуфтиянд. айтератори Ленинский район бисёр хоҳиш мекарда, ки ҳам ягон хонаи замини арзон монем. ина хонаи арзон, коробка хай мисол бо ҷоша рафта хатор аниқ кирад. дӯстони азиз, агар савдо нашуда бошад, метавонед ки шумо дар ҳамин рақамҳои поён буда
рақамошон тисела занг зада савдо кунед. Лайк ва обудашдаро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар политехникум. Якхонага квартира ҳастай дар якум ошӯна қарор дорад, 40 квадрати метр. Нагуфтанд ки дом чанд ошӯна, фақат ҳамиқа маълумот шудааст ки якхонага якум ошӯна 40 квадрати метр. Обсвет дорад, хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки термис, оби гарм ҳама чӣ дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ гуфтанд, неки нагуфтанд ки ҳамаша метана, неки хона мегӯяд медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. Ремонтшо хуб барои зиндагитон 100% мешавад. Дар нӯш шуд метавонед ки духонагам кунед 40 квадрат. нархи хона мегӯяд 215 000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хуба дорад. Баъдро кадомето ки мехоҳед рақамош аст, рақамҳои вавилон кор мекунад. Квартира аз шаҳри Душанбе политехникум, якхонага квартира. арзон ва савдош мегӯяд тариқи телефон ё ки омада аз пеш бинед. Марҳамат, агар ягон саволҳои иловагӣ бошад, худтон занг зада пурсед. Фақат ҳамин лайкҳои моро занед, фаромӯш накунед ва навора агар имконият бошад подписааш кунед. Кадом намуди хонае ки дар кор нависед, пешкаштон мекунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи Қабудиён дар Равшанобод гуфтага аст. соҳиби ноҳияи Қабудиён, Равшанобод 10 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки як дар хона кардагӣ, хонаи коробка ва обсвет чам аст. хона коробка хай ремонт мекунед, гидашда одамо зиндагӣ доранд. бо хай ягон маълумото иловагиша анехада мегиред. нархи хона мегӯяд 60,000 сомонӣ аст. бадрон бо арзона мешавад, ҳуҷҷатошам ҳаста, яъне ки ҳамин хонача ҳуҷҷат дошта. 60,000 сомонӣ лаби роҳ дай. хай дар рақамо шуда тисел кор мекунад, метавонед ки аз ҳамин рақамо бештар маълумотша занг зада гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии бародарон аз шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, пеши Сомонӣ, пеши бозори Фаровон наздик, пеши музикални школа, яъне ки пеши нами кургавой доми нав аст, кадоме ки медонад ҷои беҳтари сентри шаҳр. духонага квартираи бародарон дар 11-ум ошӯна қарор дорад, 42 квадрати метр. дута лифт дорад, обсветша уже пайваст кардагӣ ҳастанд, хона треза ва дарои главни часпондагӣ ҳастанд. хоб шкатур кардагӣ бародарон, фақат яъне амун интихобтон хоб шпаклёвка баъд абой мекунед, тамом. хона уже қариб ки тайёр аст. монтажи исусу бисёр кораш кардагӣ аст. хай бо ягон маълумото иловагӣ бошад, худтон занг зада мегирем. нархи квартира мегӯяд 220,000 сомонӣ аст, бо арзонтара мешавад. 220,000 сомонӣ арзон ва муомилааш тариқи телефон ё ки омада аз пеш бинед. хай дома ба фикрам ки ҳама шинох кадом ки аз шаҳри Бохтар боша, идома мешавад ки ҷои беҳтарина лаби роҳ дай поёнашда ҳамаи намуд мағозаҳо ҳастанд. рақамошон аст мегафон ва маълумото иловагиша худтон занг зада пурсед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Сангпари Тор гуфтага аст. бародарони азиз, хай бо маълумото бештарша мегиред. хона обсвет коробкае, хоб 5 сотиқ замина, 3 дар хонаи коробка кардагӣ аст, як ошхона ва обсвет чам аст. хона дӯстони азиз, нархаш бениҳоят арзон аст, ки 60,000 сомонӣ аст, ки бо арзонтара мешавад. срош насоб дар кор мегӯяд, алиш палиш не, фақат барои одамони харидор. падвалам дошта ва кори электрониш, яъне ки монтажаш мегӯяд як кадагӣ аст. дӯстони азиз, боз 3 дар дига хона, веранд, падвал, ҳамхели чизо дошта. дуруни хонаҳо мегӯяд андова кадагиам мегӯяд. соҳибаш хоҳед агар бо айсар шикоятҳо мегӯяд, андова кадагиам. нархаш мегӯяд 60,000 сомонӣ аст, кадоме ки мегирад бо арзонтара мешавад. дӯстони азиз, то қад суми холӣ аст бародарон, хай нами маълумотое ки ман гуфтам ва ба шумо пешкаш кардам. хай агар ҷоеш ки нофаҳмо бошад, бо қатъи хучон занг зада пурсед. рақамошон вавилон аст, кор мекунад, фақат харидор да боша мегӯяд арзон мекунад, бо қадига қум санг доштаед. дӯстони азиз, агар шумо хонахар, заминахар, квартирахар ки бошед, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда баъри шумо пешкаш мекунем. фақат хоҳиш мекунам ки лайкҳои моро гузоред ва агар имкон бошад навора дар ватсапа, имоай ки ҷое ки бошад силкаша подписаш кунед. дар имрӯза навор хонаҳои мо 10 та зиёд буд, неки баъзеҳошон савдо шуд, мо дар видео намудем.
ҳамин қайки нофурӯхтамон пешкаш кардем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.